ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул карда пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. нархҳои имрӯза сар мешаванд аз 40,000 сомонӣ. агар шумо ҳам чунин хонаҳои фурӯшии квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама аз сурат маълумотчам дар WhatsApp имо экраномада рӯй кардем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навораста хонаҳои рӯй кардан аз территорияи Душанбе, аз тарафҳои Роғуниҳо, Тепаи Самарқанд, ҳастаи хонаҳои фурӯши аз территорияи шаҳри Ваҳдат, территорияи Ноҳияи Хуросон, территорияи Дангара, территорияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ квартира сехонага ва дӯстон азиз, ва квартираҳои арзонам аз территорияи Душанбе якхонага, духонага аст дӯстон азиз, ва аз территорияи шаҳри Бухтар сехонага ва ҳастаи аз территорияи шаҳри Ҳисор ва аз Ваҳдат ва аз дигар тарафҳо ҳастад ки ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира нархҳои арзон карда ки мо бари шумо пешкаш мекунем. ва курси имрӯза бошад 123 сомон аст. мо бошад навора сабек марамат рафтем. мегзарем ба якм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Роғуниён, Болошаҳр, Тепаи Самарқанд, яъне ки 9 километр дӯстон азиз. Ноҳияи Рӯдакӣ ҳам дохил мешавад шаҳри Душанбе дӯстон азиз. та шаҳри Душанбе, Роғуниён, Болошаҳр дӯстон, Тепаи Самарқанд 9 километр. 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад ки обсвет ҳастад. якта долон дӯстон азиз дорад. дар пеши хона мактаб, балниса ҳастад, ошхона, баня, ҳуҷҷатхона, ҳама чиз адделин ҳастад ва якчанд намуд дарахтонам дорад. дӯстон азиз, хона обсветчам ҳастад. дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи $25,000 ки бо муомилаи хуб мешавад. бо бетонед ки ба сомония ҳисоб карда тиен шавад. нархш мегӯяд $25,000 бо савдо муомилаш мегӯяд дар назди хона. якумаш рақамҳои Вавилон дастӣ, ахираш 18. дуюмаш рақамҳои Россия дӯстон азиз, ахираш 45. имо ватсабида пайваст дорад. хоб мактаб, мағоза, масҷид, баниса, ҳама чиз дар наздикӣ дӯстон, ҷои хуба мегӯяд. қадами шумо ки мехарем бештари маълумот ча гирем. бо ай $25,000 бо муомилаи хуб дорад. марҳамат дӯстон азиз, бештари маълумотро занг зада гирем. мегзарем ба деюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Кулиёб. дӯстон азиз, ҳамин маълумото шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Кулиёб. 16 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастад ки об ва свет ҳастад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухри дӯстон азиз дорад ва якчанд ҳам дарахтони бевадианда. инчунин хонаҳошам ремонт кардагӣ дӯстон азиз. хона мегӯяд дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ ки бо муомилаи савдо ҳам мегӯяд дар назди хона мешавад. прамои якта рақамҳо мегафона ки прамои кор мекунад пайсари метавонад ки 24 соат занг зане фақат одамони харидор. шаҳри Ваҳдат дӯстон азиз, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Кулиёб. хоб замин шо замини кушод аст дӯстон азиз ки метавонад ки бо бисёр хонаҳо кунен. замин бениёз замини кушод, замини ҳамвор ва обӣ ҳама чиз дар наздикиш ҳастад. хоб оғул, поғул мақсад ки барои ҷои гов моламхалӣ карданам ҷо дорад. обшим ягон мушкилӣ надорад. ягон саволтон бошад, ягон маълумото иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмидан, марама занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метавонад. бо ай нархи 280 бо муомила дорад. марамат занг занед. ва дӯстон азиз, шумо дам агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат рӯй кунед, реклама мекунем. лайкора занед ва навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ дӯстон азиз, яъне ки тарафи Калхозобод, обшим ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, пеши бозор, пеши мактаби 1, 2 ва мактаби 10 дӯстон азиз. то ҳамин мактабора обшим 200 метр роҳ ҳастад. мақсад бозор пешаш да мактаби 1, 2 ва мактаби 10, банк мисол, военкомат мисол, обшим ҳама чизи лозимӣ дар пеша. ҷои беҳтарин ва ремонтҳои беҳтарин. сехонага квартира ҳастад ки дар сеюм ошона қарор дорад. квадратша нагӯфта, не ки и квадратҳои ё ай 6 квадрат то 90 квадрат мешавад. обшим ҳамин хел бисёр квадраташ. бо об свет таъмин ҳастад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухри дӯстон азиз дорад. хоб дӯстон азиз, ремонтҳои беҳтарин, ҳар як кадомшон аддилин ҳастад. ошхона, баняш кати ва квартира мегӯяд бо чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад ва вариантҳои алиша мешавад. ягон хона аз территорияи Калхозобод боша мегӯяд алиш мекунем ва ҳуҷҷатҳои ҳамин квартира 100% мегӯяд ягон мушкилӣ надорад. дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи
280,000 сомоние ки бо муомила савдош мегӯяд дар назди квартира 280 та бо муомила дорад. нархи арзон тембори сехонага аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ пеши бозор мактаби 1, 2 ва 10 ҳамаги 200 метр. Якумаш рақамои TCL дасти ахираш 52 дасти чун азиз. дуюмаш рақамои расти ахираш 41 инаш дар WhatsApp доранд. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмидан дар ма занг занем, ба шумо фаҳмода метиҳанд. ва вариантҳои алиша мастератори ҳамин калхозобод дорад, метавонед ки пешкаш кунед. аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро занед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аз дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар Кайонуш туназ, яъне ки центрда. ноҳияи Данғара Кайонуш центрда тун назди ҷои хуба мегад, ози бо фаҳмода метиҳем. 8 сотиқ замин масоҳат дорад тун азиз ки об ва светш мега ҳастай, фақат ки хитон мегзаронен гирди ванашта одамо зиндагӣ доранд. ай пеш хона мегад таксиё душанбе мегад меравад мия мегад тун азиз. дар пешаш мегад мақсад ки мактаб астай, хоб масҷидам наздик аст тун азиз ва замини ҳамвора гирдаш маҳкамае. нархаш мега 80,000 сомонӣ аст, бо муомилаи хубам мешавад. ё ки ягон Camry даам боша мега алиш мекунем, марамат вариантитона пешниҳод кунем. ягон Camry ду боша мега алиш мекунем ва сумаки нархи 80 та бо савдо дорад. ноҳияи Данғара Кайонуш тун азиз центрда обшим аямҷа таки душанбе ба амҷа рамиян ва мераванд бо хайхтон маълумотша мегирен. парамои рақамои мегафони ҳисобишона ки дастия дар рақамошон WhatsApp дорад. дигар маълумоти пурра аз рақамошон марама. мегзарем ба панҷум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон деҳаи Кӯшлич. ҳамин хеле маълумот соҳибшон наистиям. ноҳияи Хӯросон деҳаи Кӯшлич тун азиз 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар фундаментош рехтагӣ аст ки коробкае, якта калидор, як баня, газхона тун як тага дегдонхона. гирди ҳавлӣ мегад полни худ маҳкама ва 500 дона мегад семенблокам қатиш дорад, инашам падарка. ноҳияи Хӯросон деҳаи Кӯшлич тун азиз хел Кӯшлич ҳамин хел маълумот навистиям. замини ҳамвор аст тун азиз, мақсад ки баня, газхона, дегдонхонамаш ҳастай чошо проектош бо 500 дона семенблок барои хона бардоштам. нархаш мегад 40,000 сомонӣ аст, мега бо хай қатӣ хитон ягон мумкин муомила кунанд. ва якумаш рақамои мегафон дасти, дуюмаш рақамои дасти, ахираш 78 ишта WhatsApp доранд. 40,000 бо метавонед занг занед, маълумотоша гиред, срочна бо арзон мешавад. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, рӯпарӯи мағозаи 7 Ахтар. духонага квартира аст ки дар шашум ошона қарор дорад 44 квадрати метра. ремонтош ремонтҳои замонавӣ тун азиз бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, байн калидор, дастирошна мегад мефурӯшем бо нархи 385,000 сомонӣ аст ки бо муомила мегад дорад. хоб бисёр хоҳиш кардам ки мақсад ки аз пеши корбонам ягон квартира шад тун азиз дар ремонтҳои нав, квартира тоза ва озода, нархаш 385 муомила савдош мегад мешавад. ҳар ду рақамошон аст вавилон ва ҳар душда тун азиз нимишта WhatsApp-ам дора. ягон саволтон боша, ягон маълумотои иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан, марамат занг занед. ва тун азиз шумо агар хонахар, заминхар, квартирахар ки бошед, дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо чӣ хел хона ва замин лозим аст. мо дар видеои оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. аз шумо хоҳиш ки навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, TikTok, Facebook, Instagram чизе ки бошад силкаша подлисаш кунед ва лайкҳоро обязательно гузоред. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст срочна, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гулистон тун азиз. хоб ягон саволтон боша бохтон маълумотша мегирем тун тарафи Ваҳдат пеши Балинса ва наздики мактаб Садиқ. духонага квартира аст ки дар чорум ошона қарор дорад 45 квадрати метра. ремонт тун азиз ремонтош беҳтарин аст. бо об светош мегад таъмин аст тун азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад тун азиз. ва мақсад ки дар чорум ошона аст, дар дуруни квартира шкаф, кухни, гарнитур, обшин, термиз, люстрош мега қатиш местанд. ҳамаш мега 100% тун азиз пеши мактаб Хобалниса Садиқ ҳастай. нархаш мега 270,000 сомонӣ аст, бо хай қатӣ хичон бо занг занен, мақсад ки чӣ кунед, муомила кунед. хоб рақамои мегафон аст ва рақамои WhatsApp шо кадом то ки мехарен, занг занед, маълумотҳои 100% ва аниша гиред. навора ва тун то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пушти 7-ум даврӯзаи корон тун азиз, яъне ки ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад.
духонага квартира ҳастае ки дар сеюм мошина қарор дорад чун азиз 35 квадратае. Обшим якхонагара духонага кардагиянд дар сеюм мошина 35 квадрат. чун азиз хона мегад падъабой мегад тайёр астае бо хай чизи чораш ахтор мероем мақсад ки баниёшам хай ремонтош 100% кардагӣ нестае. Обшим дар навор маълум ҳамаш. доми чорошона астае дар сеюмаш қарор дорад 35 квадратни метрае. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки бо муомила савдо ҳам мешавад. хоб пеши бозор ҳама чи дар наздикиш ҳастае. рақамошу рақамҳои мегафони дастие кадометон ки мехарем марамат занг занем. вадсун азиз навори моро падиташка то охираш тамошо кунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар ҳақризо ду гуфтага астае пеши стадион чун азиз, яъне пеши стадиони футболни. якхонага квартира астае ки духонагаш кардагиянд дар панҷум мошина қарор дорад 41 квадрати метрае. боб свет таъмин астае ҳоҷатхона ошхона баният чун азиз кухниям дорад чун азиз. инчунин мегад об свет мегад пастяна ҳастае. то дурни сентра мегад мақсад ки 15 минут мегад роҳ астае то ҳамин шаҳри душанбера мегад наздикае аз ҳамин квартира то душанбера мегад 15 минут ба мошин катӣ. об свет ҳаст дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 269 000 сомонӣ ки бо муомилаам дорад ва ремонтчам ремонтҳои беҳтаринае. шаҳри ҳисор хоб кӯчаи ҳақризо 2 пеши мақсад ки футболни стадион. рақамошон аст мегафон кадомтон ки мехарем занг занем маълумотои пурраша гирем чун азиз ва шуморо агарам хали квартираи фурӯшӣ хона замин мошин чизе ки боша маромат роӣ кунем мо реклама мекунем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон срочная қарор дорад дар шаҳри бохта шаҳри қурғонтепа дар чун азиз кайҳонабардон маркази шаҳр мешавад кайҳонабардон мақсад ки ҷои хуба мегад ва ҷои ободӣ. сехонага квартира астае ки дар чорум мошина қарор дорад 60 квадрати метрае. боб свет таъмин астае ҳоҷатхона ошхона баня кухня чун азиз дорад. доми кирпич намегад чун азиз кӯчаи кайҳонабардон 20 хона мақсад ки квартира 19 обшим дар чорум мошинааш. хоб чун азиз дар наздикиш мегад мақсад ки мактаб хоб ҳама чизи наздикӣ мақсад ки мактаб балниса чиҳои лозимӣ астае. ремонтҳои хона ремонтҳои нав замонавӣ чун азиз ва дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ ки бо муомила савдош мегад мешавад. агар ҳамин харидори аниқ боша мегад муомилаи хуб карда мекунад мегад срочна сум дар кора. рақамҳои соҳибшон аст рақамҳои вавилон 24 соат кор мекунад кадомитон ки мехарем бештар маълумотоша аз ҳамин рақамҳо гирем. дар комментария бисёр хоҳиш кардем ки аз шаҳри бухтар амхали сехонага квартира шавад. ина як таёфтем баъди шумо марамат занг занем. ватсон азиз шумо дар мақсад ки ягон мошинаи хонаи заминаи квартира ягон аппаратаи чизе ки набоша барои реклама кардан марамат роӣ кунем мо реклама мекунем. агар шумо хона харида бошед дар комментария мо нависед мо дар видеои оянда баъди шумо видео карда пешкаштон мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.